ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошанд наворро оғоз мекунем. дуюм рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Ҷастин Гейҷи ба чорум рақами рейтинг Ислам Махачев ҷанги ҳақиқӣ ваъда дод. биён суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. ма Парье ё Оливейраро зада чемпион мешавам ва баъд ба Ислам имконият медиҳам ки барои камарбанд ҷанга. агар ӯ ҷои худро нигоҳ дошта тона, пас ма ба ӯ имконият медиҳам ва аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди ӯ мегзаронам. ма ин чизро бесаброна интизорам. ҷанг наздик шуда истодааст. ӯ бояд як чизро дона. байни мо муҳориба не, балки ҷанги ҳақиқӣ мешава. барои ҳамин бигзор ки ӯ омода шава, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Чарлз Оливейра ва довталаб Дастин Парье рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад ва ки довталаби навбатӣ барои камарбанд мешава, мо танҳо баъди ин муҳориба мефаҳмем. худи Дастин Парье боварӣ дорад ки ӯ Оливейраро шикаст дода чемпиони нав мешава. биёин суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. ма дар ҳақиқат фикр мекунам ки ин шахсро манъ мекунам. 25 дақиқа ин хеле вақти зиёд аст ки зидди ма ҷангӣ ва аз ҳамлаҳои ма гирехта тавонӣ. ҳозир ман худро беҳтарин ҳис карда истодаам. бадани ман худро беҳтарин ҳис карда истодааст. ма бесаброна ин муҳорибаро интизорам. ма барои чемпион шудан боз як имконияти дигар пайдо кардам. аз ҳамин сабаб ма ин имкониятро набояд ки аз даст диҳам. шояд ки ин охирон сайру гашти ма бошад. барои ҳамин ма бояд дар муддати 25 дақиқа худро пурра дар қафас монам. ма барои ҳама кор розиам то ин ки ба ҳадафи худ расам. ма барои муҳориба тайёрам ва боварӣ дорам ки чемпион мешавам, гуфтааст Парье. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Дастин Парье чемпиони нав шудан метавонад ё ин ки Оливейра ӯро манъ мекунад? ҳатман фикротонро нависен. ситораи нави UFC Ҳамзат Чимаев ба дигар ситораи UFC Конор Макгрегор визов дод ва Конор Макгрегор ба Ҳамзат ҷавоби хеле шавқовар дод. Ҳамзат дар Твиттер ба Конор муроҷиат карда навишт: Конор Макгрегор, биё як шоуи калон ташкил кунем. ва Макгрегор дар ҷавоб ба Ҳамзат чунин суханҳо гуфт: бародар, бе ягон проблема. ма қадр мекунам ки ту соли 2018 бо дастаи ма ба алоқа баромадӣ барои омадан ва кӯмак кардан ба ман барои задани ҳамон тарсончак. Чеченистон ин чизро медонад. бало ба сари Eagles MMA мо Ахматем. мо онҳоро мезанем. рафтем Мак ва Ахмат. мо ин корро ин гуна намемонем. сулҳ намешава, навиштааст Макгрегор. ва Чимаев дар ин суханҳои Конор смайлики ханда ва пул монд. дӯстон, рости гап ҳақиқати суханҳои Макгрегорро фаҳмида намешавад ки ӯ ин чизро ҷиддӣ гуфта истодааст ё ин ки Ҳамзатро масхара карда истодааст. чунки худи Ҳамзат Чимаев гуфта буд ки пеш аз муҳорибаи Макгрегор бо Ҳабиб, Ҳамзат хост ки ба Ирландия рафта Макгрегорро барои суханҳои бадаш нисбати Кавказ ва дини ислом ҷазо диҳад, аммо ба ӯ иҷозат надоданд. ва акнун чӣ хеле ки мебинем баъди муноқишаи Ҳамзат ва Ҳабиб, Конор ба Ҳамзат дӯстӣ пешниҳод карда истодааст. ба фикри шумо Конор масхара карда истодааст ё ин ки дар ҳақиқат мехоҳад ки бо Ҳамзат ҳамкорӣ кунад ва зидди дастаи Ҳабиб бошад? метавонем фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.